ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин наворро тамошо мекунед. Ин мавзӯъ барои тамоми занҳое ки шавҳар доред. Қисса хеле қиссаи хубу кӯтоҳе ҳаст. Аз шумо хоҳишам ин аст ки наворро то охир хуб гӯш кунед. Иншоалло фикр мекунам ба манфиати тамоми занҳои шавҳардоре ки мехоҳанд зани дуввум гиранд. Хуб, қиссаро гӯш мекунем. Ҳатман дар зери навор лайк монед, то ки дигарро ҳам бохабар шавад. як қиссаеро хондам, бениҳоят қиссаи хуб буд. Хостам бар занҳои тоҷик, бар занҳои муслима бирасонам, ки онҳо шавҳар доранд. Мегӯяд, як ҷавони 28 сола пас аз оиладор шудан, албатта ҳамсараш занаш қория буд ва худ аз дини мубини ислом чизеро намедонист. баъдан хан намозро аз ҳамсараш меомӯзад, мехонад, намозхон мешавад. ва рӯзе ба занаш мегӯяд, ки занакҷон, ҳамин қадар кӯшиш мекунам, мехоҳам ки қуръонро куллан аз худ кунам, аммо наметавонам, ба зеҳнам намедарояд. Занаш пас аз ангоми ин суханҳоро шунидан мегӯяд, ки мардак, агар шумо қуръонро аз худ кунед, чӣ гуна хонданашро бо таҷвид ва ҳадисҳоро аз худ кунед, аз сирати паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам куллан аз ёд кунед, ман ба шумо як духтари 18-солаи ҷавонро гирифта медиҳам. мард ки ин суханҳоро мешунавад, хеле шод мегардад ва аз хурсандӣ намедонад дигар чӣ гӯяд. Мегӯяд, ки қасам хӯр, ва ин зан қасам мехӯрад. ҳамин тавр мард дар тӯли 6 моҳ чӣ гуна хондани китоби қуръонро, яъне ки бо таҷвид аз худ мекунад, аз ҳадисҳои паёмбар хеле аз ёд мекунад, сирати паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро аз худ мекунад ва дар тӯли 6 моҳ қории қуръон мегардад. сабаб ва мақсад чӣ буд? Мақсад зани дуввум гирифтан буд. Албатта ҳамаи мардҳон инро мехоҳанд. вақте ки дар тӯли 6 моҳ китоби қуръонро ки аз худ мекунад, ба занаш мегӯяд, ки занак, инак мегӯяд, ман китоби қуръонро аз худ кардам, мошоалло, ки ба зеҳнам даромад, акнун ваъдааш чӣ мешавад? Занак чизе намегӯяд, аз ҷои худ мехизад, меравад. 3 рӯз рӯи ҳам рӯза мегирад. вақте ки рӯза мегирад, мард ҳайрон мегардад, мегӯяд, ки занакҷон, акнун ваъдаат чӣ шуд? Биё рафтем ягон духтарро хосткорӣ кунем, ту худ ваъда дода будӣ. баъдан занак мегӯяд, ки эй мардак, ман ба хотири ҳамон қасамам 3 рӯз рӯза доштам. ҳар шахсияте ки қасам хӯрд, агар иҷро карда натавонад, бояд 3 рӯз рӯзи ҳам рӯза дорад. ман аз қасами худ гузаштам ва барои ҳамин рӯза доштам. мард ки ин суханҳоро мешунавад, вақте ин суханҳоро шунидам, пас дигар ҷои фикру ақидааш дигар намемонад. Мегӯяд, ки ха чизе буд, ман барои як сухани занам аллакай қории қуръон шудам. пас ҳаволааш бар худо. хуб, занҳое ки шавҳар доред, шавҳарҳои шумо наметавонад, ки китоби қуръонро аз худ кунад. мехоҳед, ки китоби қуръонро аз худ кунад, қории қуръон шавад. ҳамин хел як ваъдаи хуб диҳед. барои зани дуввум мардон чӣ коро намекунанд? вақте ки сухане ки аз забони зан мебарояд, мегӯяд, ки ман бар шумо зани дуввум, зани ҷавон гирифта медиҳам, мардҳо бовар кунед, ба ҳамаи кор қодир мешаванд ва ҳатто ки аз самон осмон ҳам баҳри шумо ситора меоранд. хуб, бар ҳамаи мардо саломатӣ хоҳон ҳастем.